салом алейкум дӯстони азиз, соза нағзани саломатиё хубай духтарако як нуқтаи савдоро ҳозима шумода тавсия метим бовар кунен ҳам дасти якмай сандуқошон ҳам ихели моделои ягон ҷуда нестай оригинал бори оригинал нигоҳ кунен чихе фасонан ҳам сандуқҳои майда ҳам калон ина бисёриё барои тӯй мепурсанд марама духтарако бинен чихе хушрӯ ҳама намуд модело ҳастай ин модело ҳози бозорда нест фақат анами нуқтаи савдода метонен ки оригиналша пайдо кунен фасониша бинен дасти аввалан нархҳои хуб доранд доставка ҳастай бозори Корвон тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза мешава подвал подвал хулас духтарако рақамашон ҳаст дар рӯи экран барои маълумоти бештар метавонед бо хучонда муроҷиат кунед бо пура мефаҳмонандтона айчанд сар мешавад нархумон 450 сомон то 1300 сомон бинен духтарако аз 450 сомон сар кард. бисёре аз занҳо бовар намекунанд ки дар компанияи Faberlic аз хона набаромада маошҳои беҳтарин гирифта мешавад. Занҳои азиз, ман соҳиби 3 фарзанд ҳастам. Худо ба шукр ки аз ин компания зиёда аз 14000 сомонӣ ҳар 21 рӯз маош мегирам. ҳамин хел баробари кори хона, баробари фарзанд нигоҳ кунӣ, ман зиёда аз 14000 сомон маош мегирам ва зиёда аз 100000 сомонӣ бонус гирифта кардам аз тарафи компания. ба шумо метавонам занҳои азиз корро ёд диҳам. агар ки шумо дар муддати кӯтоҳ аз мо корро омӯхта директор шавед аз тарафи компания 10000 сомон ё ин ки 20000 сомон просто метавонед ки бонус гиред ва ба ғайр аз ин ҳар 21 рӯз маошҳои хуби худро ба даст оред. занҳои азиз, барои ба ин компания ба кор даромадан маълумоти олӣ лозим намешавад, донистани забони русӣ лозим нест, кӯча ба кӯча гашта дар ба дар фурӯхта гаштан дар кор нест, фақат бо телефони мобилӣ интернет ба пайваст бошад телефонатон шумо метавонед ки маошҳои беҳтарин ҳар 21 рӯз гиред. занҳои азиз, бе ягон хавотири ҳамин номери ватсапи ман ба нависетон ҳам маоша омӯзишҳо бепул аст, духтаро номнавис шуданам ҳам бепул аст. бе ягон хавотире метавонед ки нависитон то 1300 сомона иҷода сандуқ шумо пайдо мекунед. ира бинен охи хели модело нестай шумо дидагин ки ман бисёр видео мекунам, лекин анами моделора якум бор дар анами нуқтаи савдо пайдо кардам. марамат каседа ки анам хели сандуқҳои фасон дар корай метавонед ҳаминода нависен ё ки биёен айпеш тамошо кунед. охи чӣ хушрӯай ҳамаша бо шумо агар мисол мебел гирифтен метавонед ки ҳамин мебелотон кати вай кунен подсвет кунен фасоноша яхела кунен интихоб кунен ино шумода тайёр мекунанд подзаказам тайёр мекунанд чӣ размере дар корайтона. ира бинен духтаро чихе фасон азами 450 сомон сар мешава. ино сифатшон духтаро аҳамияти сифатошон беҳад хубай ҳичи намешава. мана ин кандакориёшонам бинен чихе хушрӯай. хулос агар ки бори оригинал сандуқҳои оригинал дар кор боша пас ҳатман биёен бозори Корвон тарафи пажарка байни якуму дуюм дарвоза подвал. ира бинен чанд расветка дора. чӣ тавре гуфтум чӣ расветкае дар корайтона чӣ моделе дар корай ё чӣ размер метавонед хичонда муроҷиат кунед бо пурра шумода мефаҳмонанд ҳам доставкара ҳам нархора баъд метавонед ки харидорӣ кунед. ина муддатон чанд сомон? ира бинен духтарако 450 сомон ягон ҷодаи хели нархи хуб нест. бо ино оригиналошонай сифатош гарантия дорада. мана сифатошон гарантия дора. нигоҳ кунед охи чихе моделакои хушрӯ мана чӣ фасоне дар корайтона дар ин нуқтаи савдо пайдо мекунед. ана ина ин сандуқчаҳо чанд сомон? ин сандуқчаҳо апаҷон дар ҳолате ки се мисол комплект сандуқа мехарад яш туфа апаҷон атак домаш 100 сомон тамошо бино вақте ки шумо комплект да 3 сандуқ медородан де калони ҳам майда ё де майда як калон вақте комплекти вай хариден сандуқ хариден яктай дига туфа анамин намуд сандуқча шкатулкаам ге меша шумо метавонед туфа гирен аз ҷониби анамин нуқтаи савдо. анаи мебелниёшам ҳастай қисми болора бинед иноям ҳам хелиян калиткатиян хушрӯвак ихе харид да чанд сомон ваё да паҷон 130 сомон 100 сомон иқа хушрӯ духтаро бинен чихе фасонакан 130 сомон 100 сомон. мана ин моделошам мана ин моделошам ҳамин нарх. хулас беҳтарин нуқтаи савдо барои шумо духтаро ҳатман иҷа омада айпеш бо борошона тамошо кунен. ина сандуқчаҳо чанд сомон? ино 750 сомон оригиналоя духтаро. ира охи шумо айпеш бошед ки бинен сифатша духтаро ҳамиқа хушрӯай качествашам хичам моделшам боварӣ дорум ки шумо низ омаден ҳатман маъқул мекунед. ина ин моделора бобинед. ина чандан? фасонане 1000 сомон
1000 сомон фасонира бинен духтарако. اینا چی خیلی گفتم دیزاین نوی صندوق که رنگی مبل بتوه حتما در این نقطه سودا شما پیدا میکنین. ببینین 6 فسونای 6 فسونای تماشا بینو. اگر در نوار خوش رو دیده نتوانستین نرخ را نفهمیدین یا اینکه یگان سوال دیگر داشته باشین پس رقمشون هست در روی اکران نویسین صورت میپرتوین انتخاب کنین دستافکتون میکنن. من ببینین اینا هم فروشیان نه اینا چند من این عروسکا اینا نیز توفه میشه وقتی که شما صندوق خریداری میکنین از اینا میتونید که توفه گیرین. خلاص یک بار دیگر تکرار میکنیم بازار کاروان طرفی پژارکا بین یکم و دوم دروازه پدوال بیاین با پیش بینین باوری دارم معقولتون میشوه. این تماشا بینا همی بین یکم و دوم دروازه که اومده طرفی پژارکا انمی نقطه سودایی بینین چه انتخابی زیاد و زیبا دارن. حتما اومده با ای پیش تماشا کنین چطوری گفتم گارانتی داره بروشون بهترین صفت نرخ هم نرخ خوبه.